салом алайкум, бародарои азиз. Яке аз сарояндаҳои беҳтарин, Шаҳроми Абдухалим, ба фикри дигар блогерон, ки динашаб видео карда партофтанд, яъне Lyric TG видеое кард, дар навор нишон додааст ва мегӯяд, ки Шаҳроми Абдухалим дар роҳи Қурған ба садама дучор шуд ва бо ҷароҳати вазмин ба беморхонаи шаҳри Қурған бурда шуд ва дар он ҷо ба ҳалокат расид. Не, бародарои азиз, ин ҳамаш дурӯғай ва ба видеоҳои онҳо бовар накунед. ва чунки ман дар ин видео нишон медиҳам, ки Шаҳроми Абдухалим дар YouTube канали худ сообщество, яъне ки история мекунад, ҳамон видеои Lyric TG-ро. ва ҳатман тамошо кунед ва лайк, подписатсияро фаромӯш накунед, бародарои азиз. Ин ахирон клипи Шаҳром буд ва ин бошад ҳамон аксе, ки Lyric TG монда буд ва мехост, ки мардумро дар ҳайрат монад. Шаҳроми Абдухалим беҳтарин сарояндаи сол аст, яъне ки сурудҳои ошиқӣ ва дар ҳаёти инсон аст, ҳамонҳоро месарояд. ва ин бошад ҳамон аксе, ки ба гумони дигарон ин Шаҳроми Абдухалим аст ва ҳозир дар беморхона аст. Не, бародарои азиз, он Шаҳроми Абдухалим набуд. ва ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, ки Шаҳроми Абдухалим худ дар историяи ютубаш Lyric TG-ро история мекунад. Шаҳром вафот кард, наистааст. Чӣ хеле ки мебинед, бародарои азиз, ин ҳамаш дурӯғ аст ва ба гапҳои ҳар кас бовар накунед. ба кадоми видео маъқул бошад ва фикрҳои худшона дар поён наисад ва видеоро поделитсия мекунем. бародарои азиз, дастгирии шумо пешраи мо. Ҳатман лайк, подписатсияро меҷӯқем.